ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Ва ҳамчунин дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем ки турнири имшаба UFC 287-ро дар куҷо ва соати чанд бепул тамошо карда метонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 287 баргузор гардид ва ҳамчунин иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнир охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд. биёед тамошо мекунем. инак мо бо Хорхе Масвидал. Хорхе, муҳорибаи пагоҳ барои ту махсус аст, чунки ту дар Майами баромад мекунӣ, чунки аз натиҷаи ин муҳориба ояндаи карьераи ту вобаста аст. фикрҳои худро баён кун. пагоҳ ид мешава, барои ҳамӣ омода шавен. шумо медонед ки мо ин корро дар Майами чӣ гуна ҷашн мегирем. осмон пур аз фейрверк мешава. ба монанди 4 июл ман туро ба нокаут равон мекунам. огоҳ шав бародар, ягон чизи шахсӣ, аммо ман бояд ки туро шиканам. ҳамаи шуморо дӯст медорам. Майами рафтем. Хорхе Масвидал хонумон ва ҷанобон. ман бо Гилберт Бёрнс хонумон ва ҷанобон. Гилберт, аён аст ки ин муҳорибаи калон аст. ту низ дар ин ҷо зиндагӣ мекунӣ. ин муҳорибаи хеле муҳим барои вазни нимёна аст. фикрҳои худро гӯй ки пагоҳ чӣ гап мешава. ман ин чизро дӯст медорам. ин энергияи худро нигоҳ дорен. пагоҳ мани одами шуморо мекушам. рафтем. Гилберт Бёрнс хонумон ва ҷанобон. мабодо талаб хонумон ва ҷанобон. Исраил Адесаня, ин барои ту муҳорибаи калон аст. фикрҳои худро гӯй ки барои ту ин муҳориба чӣ маъно дорад ва пагоҳ чӣ интизор шавем. ин барои мо ҳама чиз аст. пагоҳ ҳамаи кор дар як раунд тамом мешавад. Стайлбендер кафкобӣ барои ӯ. ман бо чемпион хонумон ва ҷанобон. аён аст ки барои ту низ ин лаҳзаи калон аст. имконияти камарбандро ҳимоя кардан зидди шахсе ки ту аз ӯ инро гирифтӣ. гӯй ки пагоҳ аз ин муҳориба чӣ интизор шавем. ҳама чизе ки гуфта мешуд гуфтем. пагоҳ ма гарданбанди сагии ӯро гирифта ӯро ба монанди сагча мезанам. барор ҷаноб чемпион Алекс Перейра хонумон ва ҷанобон. хотиррасон мекунем ки турнир имшаб, яъне шаби 8 ба 9 апрел аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. Матч ТВ пахши мустақими худро аз соати 5:00 ба вақти Москва сар медиҳад.
мо бошад дар телеграм канали худ силкаҳои даркориро мегузорем ки шумо дар он ҷо ин турнирро аз аввал то ба охир тамошо карда метавонед ва ҳамчунин силкаи матч тв-ро низ дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. Силкаи телеграм канали мо бошад дар описани видео. ва боз баъди турнир мо муҳорибаҳои асосии турниру муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ мегузорем. Барои ҳамин ҳатман дар омада обуна шавед. Топови ҷангвари UFC Ҳамзат Чимаев вазни ҳозираи худро нишон дода ба топови ҷангвари вазни миёна Пауло Коста муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. Пауло Коста: "Ма ба сари ту омада истодам", навиштааст Чимаев. ҳамчунин бояд қайд кард ки пеш аз ин Ҳамзат хабар дод ки муҳорибаи навбатии худро моҳи октябр дар Абудаби мегузаронад ва барои ӯ фарқ надорад ки рақиб кӣ мешавад. "Дар Абудаби во мехӯрем. Зидди ки барои ман фарқ надорад. Ма ба ин ҷо барои ҳамаро куштан омадагим", навишта буд Чимаев. ва дӯстон, айни замон аллакай чанд муддат мешавад ки оиди муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста фаъолона овозаҳо рафта истоданд ва ҳатто худи Пауло Коста чанд муддат пеш гуфта буд ки UFC аз ӯ хостанд ки бо Ҳамзат Чимаев дар Абудаби муҳориба гузаронад. аз ҳамин хотир гуфта мешавад ки бо эҳтимоли калон рақиби навбатии Ҳамзат Чимаев Пауло Коста мешавад ва муҳорибаи онҳо метавонад ки моҳи октябр дар Абудаби дар турнири UFC 294 баргузор гардад. айни замон чӣ гуна ки дидем Ҳамзат Чимаев 98 кг 500 грамм вазн дорад, а вазни миёна боша 84 кг аст. аз ҳамин сабаб Ҳамзат бояд ки 14 кг 500 грамм вазни худро кам кунад то ин ки дар вазни миёна зидди Пауло Коста муҳориба гузаронад. ба фикри шумо дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гарда кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.